ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Шумо распродажаи калона нишон медиҳем. Марҳамат тамошо кунед. хотиррасон мекунем ки аё яктаи мондагиай шумо кӯшиш кунед ки тезтар ҳамин чизоро вақтона дастовар карда бигиред. ин чизо паплинои доинги дубайскиай санги хамелеон қатӣ. Санги хамелеон қатӣ гулои пеши пешам. Ягон майда ё мисол дуюмсорт арараш нест. барои ҳамин метавонед ки шумо ин ватсапое ки поён дай занг занед, ҳамин чизоро сразу заказ кунед. ин сангошуна пеш нагач кунем. сангои хамелеони тозаи хеле сангҳо бозорда нест, якм сорта ҳаст камай, баъд қиматан ҳамиое ки 150 сомон буданд, ҳозир 100 сомон барои шумо марҳамат кадом меда. просто ё дар манекен нестанд, барои амо камтар шумо да хеле нағз наметавон. ҳамиёро мегиранд манекен мекунанд, баъд 150 сомон шумо рафтаи бозор мехаред. марҳамат тамошо кунед. гулои маъқултон аст, скриншот кунед. ина зарчам ҳаст, ина гули компютер, инаш бо гули улича бед шо бед гузашта бошед. инаи садбарг, инаи гули компютераи европейка. ҳамаи ҳами гулое ки шумо дидистин ҳастай пака. шумо фақат тестара кунед ки нагзара, вақт нагзара. аксарията дер мекунед, баъд ё якта мондагианд, дута якта. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки барвақттар. ина гулошон разнияй, ҳам гулои обичнияй, ҳам гулои компютерияй. баъд ҳамаи расветгоҳ пака ҳастанд. метавонед фақат барвақттар ин чизоро чизе ки шумо дидистин ҳамаам ё пака ҳастанд. ина ёша мепартоем. чизе ки ҳозир шумо дидистин дубайский тоза якм сорт, санги хамелеон якм сортчай. ина марҳамат бибинед чизои маъқули шумо. ин гули гандамакшай, ин марҳамат хелш, ин кабутакам мондай, ин малушнишам ҳаст. ина гули ки шумо суроғ кардед. марҳамат бо омодаст. ҳамаи гулое ки шумо нишон додистем аҷои буданд. аҷои буд. касе ки дар канал подписатсия кардаги нест, марҳамат подписатсия кунад. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.